ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахти ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаш мекунем. дӯстони азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира курай мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. дӯстон, агар шумо хонаи фурӯшӣ ёки квартира ёки замин ёки мошини фурӯш дошта бошед, хоҳед реклама кардан барои фурӯш мондан, метавонем ки дар номерои имо як дар номерои ватсап роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. ай шумо хоҳиш мекунем дӯстон, агар имконият дошта бошед, ҳам видеонавори моро дар имотон падилиста кунед, ки дар ягон сайтҳои дигартон бошад наворро сар мекунед, то охираш тамошо кунед. замин, хона ва квартираҳои арзон дорем. марҳамат, рафтем. якм хонаи фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшии имрӯзаи мо дӯстон қарор дар шаҳри бохтар, дар ноҳияи заргар, дар участкаи ҷомӣ қарор дорад. дар канечкаи таксиҳои заргар пеши сераҳа мешавад. дӯстони азиз, дар 4 сотих замин 4 дар хона кардагӣ тайёрае, ки як калидорам дорад, обсфешам ҳастай, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона, гирдаш маҳкамаи оғулам дорад, ки хонаҳо хай временка, яъне ки ремонташ миёна барои зиндаги кардан мешавад. агар хоҳем хитон ремонт мекунед, дарахтҳои мевадиҳандам шинондагӣ ҳастанд, обуш бепроблема дар наздикиш масҷид, мағоза, мактаб, садик ҳамаш ҳастай. беморхона дӯстони азиз бе ягон камида балинча дар қарибиш ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ. бо савдои хубам мекунем гуфтагай соҳибшон ва ҳуҷҷатҳои хонаро хитон тайёр мекунем гуфтагай, яъне ки ҳаққи ҳуҷҷатҳошам минус мекунем гуфтагай. рақамҳошон дар поёни видео метавонед га маълумотша гиред. дем хонаи фурӯшӣ. дем хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи данғара, дар деҳаи саргазон қарор дорад. дӯстон, 7 сотих замине, ки дар хона кардагӣ ҳаста, як калидор ва пешида навесам дорад, обсвечам ҳаст, дар наздикиш обша овардесиям мега, яъне ки оби менӯшидагӣ як 200 метр болотарак ҳаста. агар ба хонара биёрем гуфтагай, ҳаққи оварданашам, яъне ки амира сумша метиҳем гуфтагай, кадоме ки мехара. ошхона, ҳоҷатхонашам ҳаста, хона ремонти беҳтарин кардагай, барои зиндаги кардан 100% тайёрай. фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мекунем гуфтагай. рақамҳошон дар поёни видео дӯстони азиз, агар кадометон харидор бошед, метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. сеюм замини фурӯшӣ. сеюм замини фурӯшӣ дорем дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи ёвон, дар қишлоқи гулафшонду бешкапа, поёни савна. дӯстони азиз, 5 сотих замине, ки якта хоначаи временкам кардагӣ аст, ки болош пӯшондагӣ аст, фақат дар тезаву шикаториш мондагӣ, ки дарунаш 5 ба 3 аст, дарунаш калон аст. дӯстони азиз, хона, яъне ки гӯем қариб тайёра, обсфез дар инҷа ҳастай, дар лаби роҳи калон қарор дорад, ки ҳуҷҷатҳошам 100% кардагӣ. дар наздикиш мактаб, мағоза, беморхона, садик, ҳамин хел чизо, масҷид ҳамаш гарантияш карди соҳибиш гуфтагӣ ҳастай, бе ягон камбуда. обшам ҳастай, ҷош ҷои нағзе ҳамсои зиндагӣ кардесанд. дӯстони азиз, нархаш бо шартнома, яъне ки нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. рақамҳошон дар поёни видео, агар кадометон харидор бошед, метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон, инам дар ноҳияи ёвон қарор дорад, ки дар гастроном, дар 50-солагӣ дӯстони азиз қарор дорад. дар 3 сотих замин 3 дар хона кардагӣ, ки якта калидор дорад, обсвечам ҳастай. дӯстони азиз, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳамаш дар дарунаш кардагӣ аст, ки бо проекти замонавӣ, ремонти беҳтаринам кардагӣ, шикаториш кардагӣ аст, монтаж кардагӣ, фақат як рангу бориш мондагӣ дарунашта бо калидорам дорад. ҳамаш адела хонаҳо дарунашон калон аст, ки фақат камтар рангу бориш мондагӣ аст, ки хитон мекунед. гирчам маҳкам астай, ҳуҷҷатошам 100%. фурӯхта мешавад бо нархи 400 000 сомонӣ. дӯстони азиз, бо савдо ҳам мекунем гуфтагай. соҳибшон гуфтагай, ки хонаро бо маҳсулоти хуб кардагӣ, яъне ки проекти нағз кардагӣ, ҳамаш замонавие, фақат рангу бориш мондагӣ хитон мекунед. рақамҳошон дар поёни видео дӯстони азиз, метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад аз шаҳри бохтар, дар қорғонтепа. дӯстони азиз, яъне ки баъри ҳоҷи шариф дар қарор дорад. ай бозори ҳоҷи шариф 10 минута роҳ аст, ки пиёда меред қарибакай дар баъри ҳоҷи шариф қарор дорад. 6 сотих заминаи 3 дар хона кардагӣ, ки беҳтарин ремонт дорад хонаҳо, як калидор, обсведиш ҳастай, об ба даруни хона мерафтай, оби менӯшиданӣ бе ягон камбудӣ ҳастай. свети шаҳрӣ, хона ҷои беҳтарин, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона,
дар даруншам кардаги ҳастай. хона яъне ки рӯи ҳавлишам сеашка кардаги ҳастай. бетон рехтага дар рӯи ҳавлишон агарод шуда як 60 дона дарахтҳои мевадиҳандаи навниҳолам шинондаги ҳастай. дӯстони азиз, ҳуҷҷатошам 100% бе ягон камбудия. хона рафтага фақат медарои зиндагӣ мекунӣ бе ягон камбудия. дӯстон, дар наздикӣ хеле гуфтум мағоза, бозор ҳама чи ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи $22000. бо савдо ҳам мекунем, гуфтага арзонам мешавад. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотча гирем. шашум хонаи фурӯшии навбатимон дӯстон дар шаҳри Кӯллоб қарор дорад, дар маҳаллаи Ваҳдат Обод, яъне ки қитъаи якум, хонаи 73. 8 сотиқ замине ки 6 дар хона кардаги, ки 3 дари хонаш беҳтарин ремонт кардаги, 3 дари дигаш миёнае об сӯзиш ҳастай. ошхона дар дарунша ҳаммом, подвалам дорад. як коридор дигар, гаражи мошинмониам дорад. дӯстони азиз, дарахтҳои мевадиҳандам дорад. гирди хона маҳкамай, аловхонаам дорад. дӯстони азиз, рӯи ҳавлӣ шебен рехтаги ҳастай. хона беҳтаринае, ҳама шароитҳои зиндагиро дорад, гуфтага бе ягон камбудия. фурӯхта мешавад бо нархи 200,000 сомонӣ, бо савдо ҳам мекунем, гуфтага. ва варианти алишиам дорад, ки бо квартира, ки дар душанбе бошад, духонага квартира алишам мекунем, гуфтага болоиш маъсият мекунем. дӯстон, кадомтонам ки хариданӣ ёки вариантҳои ҳам хеле гуфтагиша дорем, метавонем ки дигар маълумотча занг зада гирем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатимон дӯстон дар пойтахт, дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон қарор дорад, ки дӯстон, яъне ки аниқтараш дар пеши домои депутатсӣ, гуфтага пеши дарвозаи пешина. ҳамин хел маълумот. духонага квартира ҳастай, дар шашум ошона қарор дорад, ки 48 квадратни метрай, об сӯзиш ҳастай. дӯстони азиз, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаша дорад, гуфтага соҳибош. кансале дорад, кухни гарнитур дорад, кухни уголок ҳастай, термикс ҳастай, шифонер. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, гуфтага фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ, бо савдо ҳам мекунем, гуфтага. кадоми харидори аниқай, гуфтага бо муомила мекунанд. лифт ҳастай ва оби гармшам ҳастай. дӯстони азиз, хай дигар маълумоти пурраша ҳамин рақамҳои поёнбурда занг зада мегирем. дӯстон, агар шумо хонаи фурӯшӣ ёки замин, квартира ёки мошин чизи реклама дошта бошед, метавонед ки дар номеро имо рӯй кунед ёки ватсап мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ҳаштум хонаи фурӯшии навбатимон дӯстони азиз дар Ленинский қарор дорад, дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамъияти Рӯдакӣ, гуфтага ҳамин маълумот. 6 сотиқ замине ки 4 дар хона кардага, хонаҳо ремонташ миёна ҳастай, барои зиндагӣ кардан мешавад. агар хоҳед ремонтш айсар мекунед, об сӯзиш бе проблема ҳастай. ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай, гуфтага гирдуш маҳкамай. хона барои зиндагӣ кардан мешавад, гуфтага соҳибшон. хай дигар маълумоти парашахчор метиҳанд. фурӯхта мешавад бо нархи 85,000 сомонӣ, бо савдои хубам мекунем, гуфтага барои одамои харидорӣ агар аниқ бошанд, бо савдо мекунем, гуфтага. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотча гирем. наҳум квартираи фурӯшии навбатимон дӯстони азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар автовокзал. дӯстони азиз, як хонага квартира ҳастай, ки дар 9 ошона қарор дорад. 38 квадрати метрай, об сӯзиш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, термис, кансалер ҳамаш қоидавӣ ва отоплениyaи шаҳриам гузаронага ёфтага. дӯстони азиз, обшам ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ, бо савдо ҳам мекунем, гуфтага бо арзонам мекунем. кадоме ки наличи мехарад, гуфтага ҳам хел одамота бо скидка арзон мешавад, соҳибшон, гуфтага. рақамошон дар поёни видео, дӯстони азиз, метавонед дигар маълумотша гирен. лайкотона дар лайкота намоед. дӯстон, видеонавори моро подписа кунед. чӣ хонае ки дар кори мисол замин дар комментария нависед, мо хонда дар видеои оянда пешкаштон мекунем. даҳум хонаи фурӯшии навбатимон дӯстон, хонаи заминӣ аст, ки дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. кадом ноҳия ёки деҳаша нарафтан, дар районош ҳастай. 6 сотиқ замин ҳастай, ки 3 дар хона кардаги тавра, ки беҳтарин ремонтам ҳастай. об сӯзиш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, гирдаш яъне ки маҳкам ҳастай, дӯстони азиз. ва газхона ва ҳамин хел чизҳои чиам дорад, беруниам аловхонаам дорад, бародарони азиз. фурӯхта мешавад бо нархи 160,000 сомонӣ, бо арзонам мекунем, гуфтага. ва варианти алишиам дорад, нагуфтам бо чӣ алиш мешавад.
ягон вариантҳои алиш дошта бошад, метавонед ки худтон пешниҳод кунед. Рақамҳошон дар поёни видео маълумоти бештарша занг зада худтон пурсед. Марҳамат дӯстони азиз, то охираш тамошо кунед. Дар ахир заминам дорем ва бо хонаҳоам ҳастад. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз, инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар Шоҳмансур, дар Жилмастив. Дӯстони азиз, се хонага квартира ҳастад ки дар 4 ошона қарор дорад ки 48 квадрати метрае. Обцвет астае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш қоидави дар наздикиш мактаб, садик, бозорча, поликлиникаи се қарор дорад. Дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ. Бо савдо ҳам мекунем гуфтагиай, беҳуда занг назанам гуфтагиай соҳибшон. Ва варианти алиши ҳам дорад, ягон вариантҳои алиши бошад, пешниҳод мекардем дар ҳамин рақамҳо. дӯстон, рақамҳошон дар поёни видео. Марҳамат, маълумоти бештарша занг зада худтон гирем. 12 замини фурӯшӣ. 12 замини фурӯшӣ навбати мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар маҳаллаи 26 микрорайони шаҳраки Сайҳун. дӯстони азиз, дар инҷа обшам овардагия нӯри овардисия, обсветшам ҳастад гуфтагия, ҷош ҳамвор аст. аз Балинсаи области гуфтагия 10 километр ҳамиқа раҳ аст. то ҳамҷара фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомоние ки замини холие ки ҳамвора барои хона кардан мешавад. 6 сотик замина. дӯстон, агар кадомитон ҳамин территория харидани бошад, метавонед дигар маълумотша гирен. рақамҳошон дар поёни видео. Марҳамат, бояд тагар замини фурӯшиам дорем, ҳозир ки барои шумо маълумотша мефаҳмонем. 13 замини фурӯшӣ. 13 замини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар деҳаи Чорякалон. дӯстони азиз, 5 сотик замине ки 2 сотиқаш ҳамвора барои хона кардан мешавад, 3 сотиқи дигараш баъд баландӣ дар гуфтагия, яъне ки хоҳен агар худтон ҳамвор мекунен, ай сентр ай Душанбе гуфтагия 4 километр истарака, яъне ки дар пеши ҳамин замин чашма ҳаста, об ҳаста гуфтагия барои хӯрдан, ё ки хоҳен качайка мечаспонен барои об хӯрдан ё ки барои ҳамин зиндаги кардан. дӯстон, ай сентр то ҳамин пеши замин гуфтагия мошин 5 сомона мебурад гуфтагия, ҳуҷҷатош 100%. фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. рақамҳошон дар поёни видео. метавонед дигар маълумотша гирем. дӯстон, ин буд 13 хона, замин ва квартираҳои фурӯшии мо. шумо агар метавонед роҳӣ кунед фурӯшӣ бошад. то видеои оянда худтон ябони ҳамаи шумо.